ба кинотеатр меравед? мерем, мана омдим ози кинотеатр. Бинем ки он кинои тоҷикӣ мондагӣ бошад, бем немондагӣ набудиям. Он бирем дики кинотеатр кофтан. Тарҷамона бо ҳамроҳи ҳамкурсамон дар ҳафта бор меем. Кадом кинотеатрҳо? Ба ном намедонам, мерем кинотеатр тамошо. Ман росташон гап мезанам, нарафтам. Чанд сол мешавад? Ман театр мерам. Ман театр мерам, дар ман локи доимо мерам. Локин кинотеатр боват меб ман мумкин ки хато накунам ягон чанд сол боз нарафтам. Барои чӣ кинотеатр намеравед? Камтар кормон бисёре, дерай кор мебурем барои ҳамин. Дар рӯзи истироҳат чӣ? Рӯзои истироҳат дуруст гап. Не. Корбори хонада машғул мешем. Барои ҳамин вақт мекамтара. Аҳола чӣ масалан? Ҳол дигар вақти кинолари нест. Надорем вақти, надорем.